Ассалому алайкум бародарҷонот. Чӣ хеле ки медонед ки компания Кеспея рӯзи 22 ноябри соли 2024 кушоданӣ ҳастай. Ба ҳамин хотир ба ғайр аз шаҳрвандони Тоҷикистон бо шаҳрвандони Украина ва шаҳрвандони Қазоқистон мегира илтимос ва хоҳиш карда мешавад ки шумо ҳамин ҳуҷҷатҳое ки мо дар группа Telegram Ори Влог ё ки дар Instagram Ори Влог, дар сайтҳои иҷтимоӣ монанд ки дар YouTube ҳам боша, TikTok ҳам боша, ҳар куҷое ки Ори Влог боша, мо худмона нишон метаҳем ва ҳамаи чиз бепул ҳастай. Яъне ки нишон метаҳем ки каналҳои мо ҳастай, аммо пул қати пур намекунем, ягон каса пур намекунем. Танҳо маълумот метаҳем ки то шаҳрвандони мо худшон пур кунанд ва илтимос ягон кас да пул натиҳен. Хоҳиш карда мешавад ки пул дар ягон инсон натиҳен. Ва ҳар кадоме ки дар Англия ҳам боша ё ки хича дурӯға бага ки дар Англия ҳастай, анкета пур мекунад, накунен. Илтимос, мардуми тоҷик фреб мекунандтон, пултона мегиранд, содаи бад нашавен. Мо ҳарчанд ки такрор мекунем, ҳар рӯза мегем, ҳар рӯза мефаҳмонем ки мардуми тоҷик эҳтиёткорона бошен, пулотона эми нигоҳ будорен, дар ягон кас пул натиҳен. Бо фреб мехӯранд, баъди фреб хурда мегӯянд ки бо фребшон кардинанд. Ба ҳамин хотир анкета кушода мешавад. Ин ранги грин карта вори нестай. Грин карта тамоман дигар чизай. Ин анкетое ки Англия пур мекунанд барои кори мавсимӣ меоянд, ин чиз тамоман дигар чизай. Ба ҳамин хотир дароен Instagram, TikTok, YouTube, Ори Влог, Telegram группа Ори Влог дароен маълумоти бисёртар бигирен. Боз мегӯям ки мо бепул маълумот метаҳем барои мардум, дар ягон кас пул натиҳен ва мо аз ягон кас пул талаб накардаем ва намекунем. Просто мехоҳем ки шаҳрвандони мо худшон бидонанд ки ин ҳамин сайтҳое ки компанияҳое ки ҳаст бепул аст. Дар ягон кас шумо пул натиҳен ё ки баъзе мардум шояд бигӯяд ки биё пур мекунанд ё фалон бемадон гӯё мегзарен. Ягон кор карда наметавонанд, аз дастшон ягон чиз намеояд. Ҳамин чиза ман гуфтаистам, одаме ки опыт ҳамин 100% ҳастай, наметавонанд ягон кор карда. Ба ҳамин хотир пула дар ягон кас натиҳен, ҳайф накунен. Мо худмон тамоми маълумотҳоро гуфтаистем, фаҳмондаистем ва иншоаллоҳ ки рӯзи 22 ноябр промои эфир мекунем дар группа Telegram Ори Влог ё ки дар Instagram. Бародар ва шаҳрвандои ва апаҳои худмона бепул мефаҳмонем ки худшон анкетаҳошонро пур кунанд ва возможности гузаштанашон зиёдтар шавад. Эҳтиёткорона бошен, дар ягон кас боз мегӯям ки пул натиҳен ки худтон пушаймон мешен. Ассалому алайкум аз Лондон.